Ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводораи канали мо. Имрӯз 27 июли 2022 чоршанбе, чоршанбе бозори молбозори якум участка. Имрӯз рубли русӣ баробар аст ба 170 сомонӣ, 1000 рублаш. Оё бошад барои шумо андаке аз нарху навоҳои ҳамин бозор навор мегирем ки нарху наво чӣ гуна шудига аст. Танураи шумо нако? Танураи инаи шумо чанд сумия? 250. Аз куҷо мебаред инора? Шумо анноб ми? Тануро харидор бошед дигар танураи нов. Сифаташ аъло. Доставка ҳам мекунед на хонаова? Рақами телефон чанд? 93 774 49 94. Ана метавонед занг зада танурро заказ кунед то дари хонатон оварда мемонад. Худо хоҳад. Ин кумроро омад. Усто, кумр чанд шуда ко? 2 сом. Килош 2 сом. Ин қирғиз гуфте на? Доставка то дари хона. Рақами телефонтон мемонад бо он кас занг занад дари хон. Чанд рақам? Рақами телефон 739 92 739 3604. Метавонед занг зада кумр заказ кунед то дари хонатон оварда мемонад. Кунҷору чанд шуда? Кунҷору 5 субуздораш 5.5 тозаш. Гандум чӣ? Гандум 5 ҷав 4. Ҷав 4. Майди биринҷ? Майди биринҷ 4. 4.5 сомон. Имрӯз дар бозор хеле гусолачиҳо туп шуданд. Бозор ҳамаш нозинча буқачиҳои майда майда. Ҳар яке ино бо нарх навошад ман иншоаллоҳ ҳар дар имкон бай мекунам, навор мекунам. Боқи сиёра ин шумо ин кия? Исломҷон мана боқи поидгии худотон. Бозор 16 каса дая, лекин намегӯяд. Чама 18 чама 18 000 буда бошад. О вай вай тараф як боқи 15 200 буромдааст, бо негусода. 12 000 кард. Ин боқи 12 000 кард. Заняташ кард яку. Ин бохур 10700 кард шуда буд. Ҳар 30 000 кас рафт бозор. Яке чамаш буд 32 33 будагист. Бачаҳои пролетар астани бозор бо говҳои гӯштин таъмин мекунанд. Рақами телефон чанд? 713 732 732 22 90 22 90. Метавонед занг занед, бо хоҳем хеле калон калон оварда мефурӯшам бозорро. Ино 17 000 карас бозорам боқи сиёҳӣ баланд аст. Аввал тараф буқачи алор 10 карас бозор. Ҳа? Ин шумора 10. 12000. Бозор ҳама қашқара. Ин бохур 17,5 ҳазор бозор нарх кардаст, не ки надодаст. Бозор аксар буту гӯсола. Бозор 20 караст, бохи баланд аст. То ҳама баланди бозор ҳамин 20,000 караст. Калор 87 савдо караст. На 87 караст. Савдо шуд. Мана 8 моҳи семента 9,5 караст бозор. Ана очи бача дуюм гӯсолаш бу дар ишкамаш 5 моҳа боз буда, шираш ҳол қоқ кардагӣ 6 таш караст бозор. Бачаш мода. Очи бача чанд шуд ако? 6,5. Чӣ шохаш хун кара? Шох шоми. Шоха парондам. Коршон чанд гуфте? 6,5. Чандум гӯсолша? Бачаш нар будааст, ҳа? Чӣ шир дора? 4 литр шир. 4 литр шир. Зигун фел не. Фелаш нест. Аҳа. Гови очи бача. Дуюм гӯсолаш будааст, ғайр аз гӯсола бо 4 литр шир дошта. Чандаш каран ако? 7,5. Бозор 7,5 караст. Мегӯм ай вияш нест, ая? Бешар шу. Бачаш нарак ая? Мода. Гибрид. Рақам мана ғуноҷини дугуназо. Бачаҳо якташ нара, якташ мода. Бо 10 литр шира шуда. Чанд кар бозо? 11,000 кар. Ҳамин ҳар ду гӯсоли ҳамин дугуназо буда. 11,000 кар аст бозо. Якум зоишаш. Пай бача, инқадр накун. Очи бача чанд шуда оҷи? Ҳамун нархҳо? 8,000 кард. 8,000 кард, ин аст уже паст омада. Чанд шираша? 5 литр 6 литр. 5-6 литр шираш. 8,000 пас. Бачаш на. Анавора пешинам рақами телефон мондигам ҳамин ҳазрат ҳар бозор говои очи бача оварда савдо мекунад. Говои фасон фасон оварда савдо мекунад. Очи бача чанд кара бозор? Чандаш кара? Ако чандаш кар бозор? 13,000 кара. 10 литр шир дошта. Бачаш на. Очи бача 8,000 кара. Ҳамун сеюм гусолаш бошад. 8000 71 карас бозор. Буқара. 71. چندش کرده بوزو؟ اوه فردا شما میفهمید برکشته نرگه پنجاه خونده اوچ بچه بزرگ 83 کسه بچهش نه هشتاد چهار میگیره که شما رو من 85 میگیرم من نمیگم شد آل من سودا شده تمام و سودا شد تمام گرش او شد شما کار نکنه چند سودا شد و 85 سودا شد بچه بچه 10000 سودا شد بچه بچهش نر بوده 10000 سودا شده. همین اکای تویخون مثل همیشه در حق مسافرت دعای نیک. دعای خداوند همین روز چهارشنبه آمین. مسافران را تمی ساعت خاطر نیا خوشی دوراتون سیاقی دوراتون رفشان کنند تا رفتن سلامت ربنا آتنا فی الدنیا و فی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله انا دورم گرفته دعای اکای تویخونه برکی و اکای تویخونه. اکای هم زرخونوجین چند شد؟ 3.5 هزار؟ نه یه چی بایه؟ یادی نکنی اکه ابزرو 3.5 کسه خونوجین شد. 3.5 کسه اکه ابزرو. حضور 52 کردن یک صاحب 6000 گفته. اونوجین بغوزه با قرفتگی نیست. با قرفتگی نیست. 52 کرده بود. ها دوش این همین ها دوش 52 کرده است بود. اونوجینه با قنار رفته. ای خنوجین چرا چند بازو؟ 3000. دو 3000 خنوجین نه. 3000 سوم. 3000 کرده بود. دوستا که رقم تلفن میگه همتون مردم رقم تلفنش نمیده چون که میدونند مولش سودا میکند. بعد همین وای میکنه چی میگود رقم تلفن رو چی نمیمونم میگود رقم نمیده. همون ما التماس همین درخواست نکنه همون کسیش که میموند من میگم که چند رقمش اتک نمیمونم. من دو بخچه و 7.5 نه 6.5 رقم تلفن چند 802 42 42 میتونه زنگ زده خریدار 6000 و 7000 و همین رقم ها اگر زنگ زنید این پسیان نگاه داره. همین بخچه 60 چند کر از بودو خلاصه از 6 بالا کرد است بازار خریدارو باشن اگر خاچه برم 60 چند اکوما 60 چند نرخ گاوش 60 چند همین خاچه کرد میشه تو شد تو میگه می خنوجین چرا بازار 4.5 کرد شرم نه خنوجین فسانه. بچه های مایده 5000 گفته است صاحبش. نمیدونم اینو پراد استیان یا آی چند سال داشته؟ 89 سال داشته. بهتر گذاشتن گره بازی. بزرگ 57 کس داره. 57 کس داره. اکو همین که سردارچان هم زد دوستیدش کم کنم معروف کرده تو خوب به شما هم دوستیدش کم کنم 58 ریال دی به قچین شما چندش کرده بازو؟ 6000 بخر چند کر بازو؟ 48 بازار 48 کرد. بازار سوداشو کرده نه؟ نه اون سیاهش سودا کردم یک دیگه در بیرون برفت. چند؟ 1.5. 1.5. اینا رو امنه شما نه؟ 2.5 شو بود سالم. هر دوشا؟ اندر یک دیگه نه؟ 2.5. 1250. برای چهار چند کر است بازو؟ 802. نداده نه؟ بازور 802 که از این برای هی بز شنکر بازو چندش کن؟ من نمیخرم هم 700 کرد. چند؟ 1300 سومان ارزون شد. برفت یک خونه. سلام علیکم. از سلام میگی؟ مال سلام زیده این غرم. دلای غرم گشتگی. دویستان میدم. شور 250. خوشکار چند کره بازو؟ 23. خوشکار 23. این بود اندکی برای شما ما از نرخ نوارهای بازار نوار گرفتم. اگر ویدیو به شما معقول شده باشه حتما فکر و اندیشه خوبتون در زیر کامنت می نویسید و اختیار در چیزی می نویسید دوستان. اکو خنوجی چند کر بازو؟ 33. اکو لایق من میدونم شما نواره من تماشا میکنید. همه رقم اکام گرید برای شما همون زکزی گفتگیر میوه میتیان تون. رقم چند بود اکو؟ نه رقم تلفن 942 06 60. بر شما هر نامه 942 06 60. خلاصه لایق همه اکام زنگ زنید خودشون از ظرفشون میشن. همون قناجینه که شما زکز میدید که لبای نمودش یافته میتیان همه اکام نه. پسند قناجی جای بزن میبیانم. هم بزرگ سر گرید من مرد نکشیده. این چنگر بازا؟ 32. از سپر بینید چه سر Бо тер аш рафтем, пулоро руфта, ҳамин ҷиҳанно дар ҳаминҷо кор карсоям. Нигоҳ кун, ку ҳар бозор мефурам, ҳамун та навор кунед гуфта. Хешо шиносан, агар ҷиҳаннотон кор карсан ҳаминҷа. Ин буд, ман барои шумо дӯстон андаке навор гирифтам. Боқӣ сарбаланд, хонаобод бошед. Умедворам, ки ҳаматон хубу хушҳол ва он шахсоне ки гов, мол овардан, бо нархҳои мувофиқи дилшон савдо мекунанду хурсанд аз бозор мерам. Касоне ки подписаться накарда буда, ҳатман подписаться мекунед, ки то ин ки канали моро пешрафт кунад.